Любой намуд видео брор, ҳаму видео нахеле мегардам як бо дар рӯи худ пах мезанам. Ва ой чаи хайб. Ҳатто вақте ман хайб мекардам па республики, шумо хайба просто так интернет омада мефаҳмидем ки хайб чие. И як дуюмаш, ман барои хайб, барои популярность шидан тарма қариб мешидам бо сучидагим. Ида сеюмаш, шумо оз видеотуна кадан гирен, сер кунен, партоин. Бас суҳбат мекунем. Вале мо ҳамон қавақ сабр кардем, далиш ҳам сабр мекунем. Любой намуд видео брор, ҳаму видео нахеле мегардам як бо дар рӯи худ пах мезанам. ҳамин видео биромада бошад, значит коля кида чист. Додарш дар миҷа ҳузур дорад. Коля броя ку ҳаму сум ош шава, ҳаму комеда ҷамъ шида гия ку ҳамаш да ош шава. ҳамира интизор будем. Суми коля таҷик куҷо шид? Бай гуфта картаи зан мамонева. Коля гуфта. In видео фақат ва танҳо иҷозати ҳоҷи Комрон ки дурун даштага, иҷозати ҳаму кади биромадистай. Мавзӯи мо коля таҷика бировардан. Ман аз ҳар як ту хоҳиш мекунам ба хотири Аллоҳ, ҳар як хайре ки кардем, ҳар як чизе ки кардем, бибахшенеш бародари азиз, сум дар сагарахонаҳо хайр карда мешавад.